салом дӯстон, агар шумо фикр карда бошед ки бо рафтани Роналду ба чемпионати Арабистони Саудӣ набарди ду футболбоз аз коиноти дигар Месси ва Криштиану ба анҷом мерасад, пас иштибоҳ мекунед. Месси ҳам метавонад ба чемпионати Арабистони Саудӣ гузарад. Рақиби оштинопазири дастаи Ал-Наср клуби ба мо шинос Ал-Ҳилол мебошад. Ин тим ният кардааст ки Мессиро ба сафи худ ҷалб кунад. онҳо маблағи осмониро ба футболбози аргентинӣ пешниҳод мекунанд. Агар Роналду дар як сол 200 миллион евро кор хоҳад кард, пас Ал-Ҳилол бозам дуртар рафта мехоҳад ба Месси аз Криштиану ҳам дида маблағи бештар диҳад. Гап сари 300 миллион евро дар як сол меравад. ин баробар ба моли қорун аст. ғайр аз 300 миллион боз чандин рекламаву бад балоҳои дигар ҳастанд ки ҷайби Мессиро ғавзтар мекунанд. дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар онҷа регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. фаромӯш намекунем ки қарордоди Лео бо дастаи ПСЖ дар охири мавсими ҷорӣ ба анҷом мерасад. то ҳол ояндаи қаҳрамони ҷаҳон маълум нест. гапу чап аст ки гӯё Ал-Ҳилол ва Месси аллакай атрофи ба ин даста рафтани футболбози аргентинӣ пас аз тамом шудани мавсими кунунӣ ба мувофиқа расиданд. то кадом андоза ин хабарҳо дуруст ҳастанд, айни замон гуфтан хеле душвор мебошад. Месси чандин варианти идомаи корномаи худро дорад. романтикҳо бар он назар ҳастанд ки Лео дар ғуруби карьерааш ба Барселона бармегардад ва маҳз дар сафи каталониё корномаи бузурги худро ба анҷом мерасонад. онҳои ба воқеиёти замони муосир назар мекунанд бар он ҳастанд ки Лео дар охири корномаи худ ба Амрико ва ё Осиё хоҳад рафт. ӯ ҳамаи ҷоизаҳоро гирифт, метавонад дар охир қиссаи худро ғафз кунаду ояндаи дурахшонро барои ҳаёти минбаъдаи худ таъмин намояд. аз ин лиҳоз гузориши Лео Мессиро ба дастаи Ал-Ҳилол хабари пурра дурӯғ гуфтан нашояд. он асоси воқеӣ дорад, яъне Месси сабаби гузариш ба ин дастаро дорад. Ал-Ҳилол соли 2021 беҳтарин дастаи Осиё шуд. онҳо дар Лигаи Чемпионҳои қитъаи мову шумо ғалаба ба даст оварданд. бале, ин маҳз ҳамон Ал-Ҳилоле ҳаст ки клуби Истиқлоли Душанбе ду маротиба дар гурӯҳи Лигаи Чемпионҳои Осиё бар он даст боло шуд. вале ин барои қаҳрамон шудани арабҳо монеа эҷод накард. шайхони араб метавонанд бо шайхони дигари араб маслиҳат карда Мессиро аз пулҳои Қатар ба пулҳои Арабистони Саудӣ кучонанд. бе ин ҳам Лео айни замон яке аз маошҳои баландтарин байни футболбозон дорад. аз он бештар Роналду мегирад, баъдан Мбаппе ва пасон Месси. агар Лео ба Ал-Ҳилол гузарад, ӯ аз ду нафари дар боло зикршуда пеш мегузарад. карьераи аврупои Эден Азар ба хотимаи худ наздик аст. бозингари мазкур дигар наметавонад дар Аврупо рақобатпазир бошад. дастаҳои Осиё ба ҳамлагари белгитабор таваҷҷӯҳ карданд ва бо эҳтимоли зиёд ояндаи Азар маҳз дар биёбонҳои тафсони араб хоҳад гузашт. баъд аз овардани Роналду, дастаи Ал-Наср акнун ҳақ дорад то ба дилхоҳ бозингари дигар таваҷҷӯҳ намояд. сармураббии ин тим Руди Гарсия мехоҳад Азарро ба Ал-Наср даъват кунад. тибқи хабарҳои расида, Гарсия аллакай телефонӣ бо Эден Азар суҳбат карда мақсадҳои худро ба ин бозингар гуфтааст. мақсади асосӣ ин якҷо кардани Роналду ва Азар мебошад. Роналду тибқи ин нақша бояд дар хати ҳамлаи марказ ва Азар аз канори чапи ҳамла ва ё ақибтар аз Роналду тавассути марказ бозӣ кунад. маълум аст ки Реал қарордоди нав бо Эден имзо нахоҳад кард. шартномаи кунунии ӯ то соли 2024 амал мекунад. мадридиё аз фурӯхтани Азар хеле хурсанд хоҳанд шуд. то ҳамин дам барои футболбози белгитабор дар Аврупо ягон харидор пайдо нашудааст. дастое ки мехоҳанд Азарро дар сафи худ бинанд, имконоти пардохт кардани маоши ин футболбозро надоранд. ӯ яке аз маошҳои баландтарин дар Реал Мадрид мегирад. то соли 2024 агар ӯ наравад, ҳамин тавр пули хазинаи мадридиёро хароб хоҳад кард. Ал-Наср мехоҳад тобистони соли ҷорӣ Азарро ба сафи худ ҷалб намояд. нархи ӯ то 7-10 миллион гуфта мешавад. дастаи арабӣ тобистони ҷорӣ аз ин маблағи бештар барои харид кардани Азар пешниҳод карданӣ аст. Реал бо ҷону дил розӣ мешавад. Маркус Тюрам метавонад тавассути рӯи тайкардаи падараш Лилиам Тюрам қадам монад. Маркус мероси падар хост ва касби падар омӯхт. ба монанди падари худ Маркус мехоҳад дар Премер-лигаи Англия ва ҳатто дар Лондон бозӣ кунад. ва аммо дастаҳои писару падар фарқ хоҳад дошт. агар Лилиам Тюрам дар Арсенал бозӣ мекард ва яке аз легендаҳои дастаи номбурда ба ҳисоб равад, пас Маркус ба дастаи дигари шаҳри Лондон ба Челси омаданӣ аст. инсайдерони асосии олами футбол хабар медиҳанд ки Челси бо дастаи Боруссия Мюнхен Гладбах ҷиҳати гузариши Маркус гуфтушунидҳоро оғоз кардааст.
این فوتبالبازی فرانسوی در خط حمله گلادباخیو چند سال بازی میکند و همیشه سطح معین را در خط حمله نشان میدهد. شرطنامه مارکوس با دسته بروسیا میونخن گلادباخ تابستان همین سال به انجام میرسد. برای این ترانسفر او با چلسی در همین روزنامه گزارش بازیگران در نظر است. اگر ماه ینور این بازیگر با چلسی و یا دستای دیگر فروخته نشود، پس گلادباخیو کوشش تمدید کردن شرطنامه اشتراکچی جام جهان را خواهد کرد. بنجامین پاور ба дастаи Барселона дар кор шудааст. Ин дифоъгар ки айни замон дар Бавария бозӣ мекунад, вақтҳои охир вақти ками бозӣ дорад. Дар ҷоми ҷаҳон як иштибоҳи ӯ дар бозии якум басанда буд то дешам дигар ӯро умуман ба майдон набарорад. Пас аз чемпионати ҷаҳони соли 2018 Паваро дастаи Бавария аз Штутгарт гирифт, аммо бозигари мазкур ба яке аз топҳо дар хатти дифоъ табдил наёфт. Дар Барселона андеша доранд ки ин футболбоз имконияти нишон додани бозии беҳтаринро дорад. Каталониё аллакай бо наздикони Павар дар тамос шуданд ва мақсади худро ба онҳо гуфтанд. Гап дар бораи ҳамин равзанаи трансферӣ меравад. аз бозиҳои Павар дар зарфи беш аз 4 сол фақат голаш ба дарвозаи мунтахаби Аргентина дар хотир мондаасту халос. сол то сол ин бозингар аз дидао дуртар шуда истодааст. дар Барселона хоҳиш доранд ки дар моҳи ҷорӣ ҳамаи масъалаҳоро ҳал карда Паварро ба даста оранд. ӯ бояд яке аз мавқеҳои доғи Барса канори рости хатти дифоъро ба муддати солҳои тӯлонӣ аз худ кунад. Бенҷамин ба мюнхениҳо то тобистони соли 2024, яъне то анҷоми мавсими оянда қарордоди ҳамкорӣ дорад. аз ин лиҳоз нархашам арзон нест. 35-40 миллион евро бояд дастаи Барселона барои ҷалб кардани футболбози фаронсавӣ омода кунад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкорӣ ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал Лубношдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.